Стоп. Салому алейкум, бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. На, каса гӯш. Немати. Ҳама каса хуш омадед, ба фикрам як кишти. Телефону шуд мо. Сообщение чӣ? Чор нафар эфирда, лайко нест. Якта лайк зани ку. Беги лайк якам, зинда бошӣ, Фаракай Фаррух. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. خالی کرد سیم کارت تقوری کرد زد چیکار بود 1000 مگابایت نزد 400 تا داشت رفتم خونه. پول مقداره. Чанд сум мегзаронед? 10 сум. Бояд 10 сум рона бигзарад. 1000 мегабайт мегузарад. 10 сум ёхи? Ҳамкорӣ кард. 10 сум боша, 11 сум мепартем. Бیا ҳамҷо буд, 10 сум гранон бу 1000 мегабайт мегузарад. Не, мақсад ака иҷа комиссия дора, вай ҷошун он Билайн хичаки ҳай мегзаронем, ака, дига илоҷ нест гуфта. Не, ҳам хел гуфта мурат, фақат ҳам ҷо онду бигузарам, бу 10 сум 1000 мегабайт метем. Чанд номрод? Ҳам бромио 99 бизан. 800. 3 сум мегафон. 805. Озина, бизана я парта. 805 50 35. Э, уҷа роз чӣ коидага? Ремонт чӣ дага? О, ҳафт нафар эфирда, шашта лайк. Домула مسیح телефони не бармери пул кунакем. Ҷо бояд телефон мекунӣ, трап мембра. Билайна, билайна, коз я дурӯзоам хешида. А сим-карта па? Ин телефон мекунам, я секунда, секунда гам лазим мембра. Аусын намеоиша. Имош не, халиш чи. Я худ интернети шабона баъд. بی همین ما با 3 Бе дар оя. Гап занед. Имо бигира, тамоман дига ҳамаш Интернет кур кур. шабона подключать кардагӣ. Ҳамаш биги кур кур гуфта будам ша. 907. Абрӯз ки келон мона бачаш ганда. Дига ша ҳамаш удалить гуфтам, ютуб ютуб ҳамаш удалить, фақат иморо мо. 3 сум, холаҷон. ها, 3 сум. Амош анга дин ки сус ва. Мана. بزن. Чанд метр ки сес ра. Россия. Чанд сум билета гиред? Москва гирифт. Прямой Москва. О, ҳаст, ҳаст, ҳаст. Ина куме чавлем, гап парида. Не, Москва рафтам. Москва рафтам. Рост Москва рафтам. Ҳашт боло. 8000 чанд қад чӣ гирифта будам? 15 июнда. Намедонам. Алло. Алло. О, О. А? А 01. О. Биги лайк як, салом ва алайкум ассалом. Хуршед Қаюмов. Привет. Айсан, привет. Ҷон Бахар. ҳеч ки нест да. Чӣ бе? Мера онҷо дар дига мешинем, оя онҷо билет мегирам. Рома Наев, салому алайкум, ассалом. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед. Шотон гузашт, акаҷон. И интернет шабона подключать карда бесте, озим омадестай. Дига туғри нашуд. Ва намоз дарафтаги буд. Душанбе Москва билет ҳаст? О, билет ҳаст, аю не ки мо билет фурӯшак нестем, ака, ҳаст аю. Ҳасан из Душанбе Ширинов. Боз не ки шотон буд шид ака, оз шот мегзарон ба мепартам, майли? Ё шабози свет. Куҷоро мешавед? Дер кардам. Телефона алтуни. Куланкора. Номери авиакасса нависе. Рости гап намедонам, Рома Наев. Номер, ягон номер намедонам, рости гап. Прямо рост ҳамола Душанбе бигиред. Хубтаракай. Ман намедонам, рости гап, ягон номер. Ҳаст ака? Шота. И мегабайт ша мебини ака, и куда шидаги. Ё ака. Нашуд. Сӯзи? Не ака. 10 сомон пура кашидам, дар ҳисоб 10 сомон 19 дирам. Соати 13:47. 3 минут бес. Яса 14 кат нишон мешавад мегабайт. Анноляк инаи моделаш 20 май, ёуш 15 май. Не, не, кабуташ бисмая. Вақт дорӣ охи я минут? Ҳа? Я минут вақт дорӣ? А я минут бисёр тез. Оз бес пиёрам. Салом, Шаҳбоз. Ва алайкум ассалом. Шикастян сафеда. Таксио. Ҳами саҳари шикастян. Кабут тайёр? Ям латара дам тар кардам, ҷода мондам. Вале тар накашад. Болои чида нест, тез. Я ира. Короче, сафедча да ягон кас накунед. Дара? Телефони чӣ хела? Э, Як ашкадаги 300. Хеле кор мекунад? Поли қулф шуд. Саломат бошед, додарон. Тоҷикистон, Душанбе. Шумоам саломат бошед. Дастгириро фақат фаромӯш накунед. Ой, не, асфал я республика. Куҷо бурдисан омада? То куҷоро кардиян? Раҳо тараф то даруни уяри расол шудагиайса. Вай гали берун то подъёми чира сарван расол шудагия. Пауза мегирам, меоям. 12 нафар эфирем, ятаи лайка биҷиқе кадом ки ҷиқидагӣ набоша лайка. Саломат бошед. Шумо саломат бошед, ака. Камери беруна шудагӣ? Камери беруна. Ҳаста? Ҳанӯз савол. Идибек Сафаров салом мегӯяд. Эй. Ҳай, хонашон. Давай. Бо чӣ бигӯм? Салом, дӯстони азиз, дар канали ман як обуна шавед. 12 нафаре ки ҳамҷа бардора, ҳаматон илтимос, хоҳиш. Ҳамҷа аз ссылкаи каналаи Найбаха студио, ҳамин дар болои ҳамон ссылка меҷиқи каналаш медрояд. Я подписать кунед айшоти канали мо. Акара дастгирӣ кунед. Идибека чӣ бигӯм? Гуфтам шалом. Идибек, давай. Дина курс 52 буд, ирӯз 51 шуда, як рӯз пеш. Лайка ба мушт задам. Яке вақте зинда буш, ака сенсори телефон шикаст, ака биё ҳаминҷа соз мекунем шавад. Ҳаминҷа дем. Я бор, я бор. Ба мушт задам мега лайка. Саломат бош, ака вақте. На прямой эфир. Худам ба худам. О, дидам боз мебинам. Чӣ мегӯяд? Ман дута як сим-картаги қатъӣ не. Салом алейкум. Сафед 150 сом. Некрӯз. Оригинал Ҳама як тинҷа ҳафта гарантия академи. дорад тамоҷон. Коробка да. Ай, масҷидкалон буромадага ҳама рафте сарӯзи якуму барвақттар буромадем инҷа. Ма пешакӣ эфир кунем ки 16 минут шуда эфира. Лайк ман рафт мега Идибек. Оҳо, лайк омадага Идибек ҷон, о омад. Ҳам 18 19 лайк хеле шидагӣ боша омадага. Ҳа? Боз прямой эфир Боз кардасӣ? ака тамошо кардӣ ака? Боз ака худ Наша. худ ака инҷа тофтес. Хта нигоҳ кун бибинӣ. Ина ина я подписчики во инҷа дод ака зинда бош. Ҳами эфир ҳами ку? Ҳозир, ин ҳамин ҳамин. Ойна. Браво, браво. Ина инҷа ака бай сар. Орзанги мошине ки Хитоя оҳан гузаронда вайрам худат кида будӣ? Э 100 метр нестаги ма? Аз 100 метр чӣ? О. Бояд билан Ина озон рафта сар. Аки Ҳамза салом мегӯяд. Ҳей. А, салом бигӯ. Ина Саидбек ҳам салом мегӯяд айса. Саломат бошӣ. Э, бобус наҷа. Агар худо мегӯяд. Э, Дига Абдалиам блогер мебурам. Э, надидем, ай подписать кардаги буд, набудам. Боз бия яко. Суп папша буга ка подписаться кардагӣ намоши буд задам. Мегӯ хорӯй нарафта боша бо. Мега, Ё занг мезад. э, аки Ҳамза тага мега сози, э. Нарафта боша. Тага мега сози мега аки Ҳамза. Яъне худа чӣ хел сози хубӣ? Саломатӣ чӣ хел? Соза. Торо соз ҳама тинҷ? Соз мега, оз мекубу чӣ менависад? Дӯстони азиз, дар канали моям даромада як дастгирӣ кунед. Акбарали Шукуров, салом алейкум ва алейкум ассалом. Худ сози тинҷи саломатӣ хуба? Мешавад соз мега. Сози тинҷи худ. Хоро хуба? Ҳама тинҷ? Мешавад, ка соз мега. Кайф када? Мунтазир. Чикор мекунӣ? Я занг мезанам. Кам задам? Нева намешавад. Э, якам занг бизан. Аки Фаруиз, я телефон тя занг бизанам яҷо. Билайн дорӣ? Якам прямой эфир кардесам ютуб дод. Вай шили гуфтам, невоз намешавад. Алло. Аксей? А, куҷодӣ? Ой, дар куҷоӣ? Наметавон чӣ? Хоб шиди чӣ? А? Агар Ҷалил тамошо кардаеста боши, ина мошина ин мошина фурӯхтага, Биё яма, а, каз ин фекри 1233. Ина мошина Панҷ минут пас мерасам. дар рошӯи рафтаеста. Чӣ телефон айталуд? Фаҳмада. Ин ҳам қариб буд. Бадбахт буд. Шаха кай миёй мега. Шукри Аллоҳ, аки Ҳамза, акил Муродам созаед, амирӯз ҷои корш рафт. Ҳозир хай хеле кинад, бо гап мезанам ша. Насиб боша, аки Ҳамза, мерем я моҳҳои июна, июла, ака, насиб боша, худо хоҳад, мерем, ака. Бачаҳои Уяли, ака. Не, нишон надоде сай берам. Ва ё просто навистеси инҷа, дидӣ? Акаи Виҷай салом мега. Аки Бахтиёр, агар ҳаминҷо бошӣ, акаи Виҷай ҳаминҷо даи салом мега. Салом, уста. Саломат. Аки Бахтиёр, салом. Мира аста усто акаган мегум ка. Маҳмад Шариф. Компания Билайн буд ка. Ҳамон ҷои ҳамон да. Таъмири телефонҳо майсаган буд. Точно? А, реклама. Ха, биё реклама бепул. Севои зуд. 2 соат чӣ меша, ака? 2 соат чӣ мешавад? Не, ҳозир ям я видео. Ҳамин реклама. Гап нест, ака, гап нест. Ҳалқа мегизем. Боша дора ачи дига он қафора нигоҳ 21 аст. Е, бача, прямой эфир дорем. Аки Парвизе да пеш шуд. Ой, дибек. Ки Парвиз. Нур. Ку аммо а кӯчамон ба фикрам чӣ хеле гуфтем сакназад. Кӯчамон соза, ҳамон копрука тамон турбаи пешинаша часпонем, хаме мошин майда мегзара, ака. Видео нишон самар. Акай Виджай ҳамҷа буд, рафт, ака. Ассалому алайкум дод, рафт. Эй, мини автобуса. Африканса ди ҳама қафо. Э нур. Хата дисада ҳама қафо штага ака. Автобус да. Автобус да. Диди хата. Чива чумук дисми. Аки Ҳамза, намедонам, рости гап. Оре, хай, баъд номеро дона чико имо да я бор баъд занг биза, ака, баъди эфир мон, ака. А худо, ман хабар надорам барои гапшон. Не ки дина бачаҳои ма аки Самир чӣ кардеса буданд? Ҳавор кардеса будану. Намедонам, рости гап. Чӣ сози тимбоси? Пресса чанс мегирифта бошам. Ай гирифт 400 мегабайт гузаштагия. Бо 10 сум гузаронде. Соза. Шабона подключать штага чи. О, соза. Пресс-ха. Ҳамонро гуфтесам, Шаҳзода аз пресс гузарондан, аввал гуфтам, иҷо харида бошам. Як қутиш 8 сум, 7 сум, 8 сум, 10 сум. Шумо панелима удобнее, ака. Салом, бачаҳои Боялӣ да Камал Азизов. Алайкум ассалом. Бачаҳои куҷое, ака? Ки куҷо нависед шумо, ака? Алайкум ассалом. Чокара сай. Хоришаҳром, аки Ҳамза, ҳамун чи дар магазин, дар магазин иштай. Дастма подключать. Ҳар ҳафта 10 сум мегзарем. Гапзаниш мемонад, да, ира? Чанд пулае Боялӣ да? Гӯш чанд сум месади? Гӯшт. 60. 60 сомон да як килои гӯшт. Ҳаминҷа Идибек Сафаров аст, агар боша, бор бинавис ку, Идибекҷон, чанд сом як гӯшто? Аъзамҷон Раҳмонқулов, салому алайкум. Ва алайкум салом. Ва алайкум салом. Суҳроба салом буду. Салом аз коммунизм ба пеш. Алайкум салом. Дава интернети 50 сомона. Мардак мегӯяд, ки ҳамин инам блогер да, инам дамеро тиё ки дар пеш чи дид яки мардак ҷа интернет дуромада, ютуб тамошо буд, ҳаки дар ютуб. Уна уз Данил. Мегӯи ба чи меялидам блогер да, гуфт яке дид. Компания чи не гап зан, Саид. Чӣ гап? Мегам, ваъда додагишам. Суҳроба салом. Мақсад 11 дирам. Аки Суҳроб, ака Суҳроб, тинҷисон. Аки Ҳамза Россия салом гуфте сайта. Аки Ҳамза Қодиров охи. Ҳамза, Ҳамза. Ой, прямой эфир тамошо кеса, яке омади хита дида. Ман мегӯсам, дар ҷо боша аки Суҳроб, яки дар ҷо. Хешосон оха кида. Аки Ҳамза гуфтум ша. Салом аз коммунизм ба пеш. Алайкум салом, раҳмат. Ман Россия наштисон. Зинда бош, ака, зинда бош. Чӣ гап, ака, Тоҷикистон тинҷа? Шукрона Аллоҳ, тинҷа кана. Ирӯз погода салқина, нигаки шамол ои. Як қана кинохи. Авоз ёй мекунохи. Дай себе там. 911 бизан. 99 34 Суни азиз, бо хастуде нози чӣ мондесай? Ана ссылка мондесай, дуре ку ҳам канал ҳамин дар мея подписаться кунед, пайписаться кунед ку. Ба бемор. Мо ака номада, дига Тоҳир ном дорад, чӣ ном дорад зи? Тоҳир Ғафуров, салом, чӣ хел, саломати хуба? Ва алайкум ассалом, шукрона Аллоҳ, хубем, тинҷим ака. Салом бародар, сӯзи хуби Сарвар Давлат. Давлат. Айша, шукрона худо, ака, сӯзи тинҷи, коро хуба, ака лоиқ, шумо сӯзи хубе, тинҷи. Копрӯ ки пеш чойхонаро соз карданд. Бо нархи 10 сомонӣ пайваст намудед. Камал Азизов. Кадом чойхона ка? Чойхона ҷудоед? Ине муре гуфтисе? Аҳа, ошхона бугӯ. Як сомону 8 дирам. Гап нест, аки Бахтиёр. Ки Бахтиёр, гап нест, имода ба нависаро кака. И копрӯка соз кардагиан, чизоша талишон мондагиан. Ана заливать кардаги нест асфалт. Амира чи, короче, 1000 мегабайт лайк. Эй, мегафона? О, Мегафона. мегафона ба плаймера ки твай, короче, установить ку. Чи считай, короче. Сумбала. Ҳами 10 сума, ҳар ҳафта 10 сума. Лекин тузи бад. Samsung чанд? Чи ҳафт прямой эфир ютуб рафтиса. 50 сум го. Прямой эфир. 10 сум мегзарон го, 1000 мегабайт то тамом знаешь гап зан. Сари талиш кадум ака. Дар гормон ҳам хали буд. Ивай, ты значит дира гуфтагие ки биё, мақсад дар 10 сума 1000 мегабайт То перевод охир мекунад. гап мезани гуфтуги. Не, дар каси 1000 мегабайт Ин наметиҳад. мегабайт бу чи дар мега? 1000 мегабайт бу чи да буд? 500 мегабайт. 1000 мегабайт мегузарад, ҳамаҷа ҳам сим-карта гирифта, чанд мегабайт гузаштаги. Ма дар ёдам зад ҳамин гапа. Бо СМС, СМС ва сим-карта ман намедонам, ман нав гирифтам, як СМС вали чӣ дору бо Қиса гирифтага мегабайт. Ки? Телефонш ки надодам. Чанд дора? 1000 дора? Оли 1000 дора, ҳамин ма чо охирш гам. Саидбек, не, ё яка 90 мегабайт да як. Не, не, 1000 мегабайт нест. Да ҳар рӯз чанд мегабайт метавон? 40? 40 мегабайт мети, яка. Ҳамон. Як гигаш Ҳамхали буд худаш. Э, не, он хелеш ҳаста, ку кодш дина, короче, омадаги буд. А, дина Ман кодш омадаги. дар хотирам буд. Удалить кардаги нест? Бо удалить кардам, Э. удалить намекардам ку. Як солам бес Ҳа, мегабайт сомону дошта 500 боша мегабайт. беистод. Не ки ино дида. А, ида ака чӣ мекунӣ? Як пеш компания медурӣ, яка. Дар омадан гуфт, ки вай дамон нест. Баля. Ҳамхали буд ҳамин сим-карта. Это плаймат. 50 сум те охали мекунад. Боз мегабайт Удоб дора. никадаги будем то фаҳмидум охина. СМС нигоҳ кам. Не, вай ти просто ки Даст нуқта любой вақт ме даст на 1000 мегабайт Плаймат мегзаронӣ. телефон чӣ мепарта. Не.